ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои мо. ҳозир манзури шумо мегардад нарху навои анами мебел аз бозори Корвон, бинои Корвон Сити, дуюм ошёна, марҳамат, мағозаи 81. биёед бинед касоне ки мехоҳанд мебел харидорӣ кунанд. 3,500 сомон анамин 3 метра стенка ҳаст. агар ина комплектша гирифтанӣ бошед 6,500 сомон ай ҳамроҳи дивану тумбучкош. бо маълумоти пурратара анами рақамое ки дар охири видео ҳаст, ҳозир визитка дар охири видео ҳаст, шумо метавонед ба анамун рақамо нависед. ҳам имо дора, ҳам вайбер дора. бо пурратар мефаҳмонатона савдогар. иҷа данаи комплект 4800 сомонӣ, беҳад хушрӯвай. ази бо ранги сафедшам доранд. агар хоҳед ранги сафедаш, хоҳед мисол ҳамин сиёҳуш 4800 сомон. вай ҳамроҳи дивану оинаш. бинед иҷада бошад анаи новинка сафед белорусский. вайш беҳад хушрӯ, анамин материалаш ҳам рангаш хушрӯвай, ҳам худаш ё новинкаянд. дӯстони азиз, ду се ранг доранд. дар бораи рангош метавонед бо пурратар аз худи фурӯшанда маълумот гиред. шифонераш аҷоиб хушрӯ омадагиай. инчунин тумбучкооша бинед, оинаша бинед, беҳад хушрӯвай. 8000 сомон аи комплект. агар ваёша рангоша дидан хоҳед, ба фурӯшанда нависед, бо ба шумо сурат равон мекунам. ина бинед чӣ қадar материалаш зурай. ира эҷаш анами дастҳои дар поёнаш ранги кандакорӣ боре кардагиай. хулас ки стилиш беҳад стили фасонай барои арӯсако. бисёртар ами ҳозир ранги сафед мегиранд. ина марҳамат, агар дар кор бошад, и новинка. поёнаша бинед ам хале омадагиай, ҳам дар диванаш ва ҳам дар шифонеру оинаш. диванаш ана и пуштакшай ана ин бошад, оинашай бинед. ина марҳамат, аҷоиб стилиш хушрӯ. тахташам нағзай белорусский. не поёни диванай вай ура бинед, тахтаи сафед. анаи комплект дӯстони азиз 7500 сомонай. дариҷа ваяй ҳозир чиша нишон метам, диванаш нестай, дивани дигар хелай, вале комплекташ 7500 сомонай. агар шакли пурраша хоҳед, марҳамат, нависед ба фурӯшанда, бо ба шумо суратша равон мекунам ин комплекта, агар харидор бошед. ҳозир боша барои шумо якчанд каталогои нава нишон метиҳам. ина мисол анаи комплект 9500 сомонай. ҳам шифонераш хушрӯвай, ҳам диванаш стилиш аҷоиб омадагиай. ва боз якчанд каталогои нағзам. ва ёрам интизор бошед, суратоша нишон метиҳам, нархошон кати кадомеш ки барои шумо дар кор аст ба шумо пайдо мекунам. 8500 сомон анаи намуда. и беҳад дивани калон дора. шифонершам чӣ тавре ки дида истодаед, хушрӯвай, паҳмай барыш. ҷа бинед курпача таҳ кардагиай дохилишда. ва оинашам калонай. ҳозир ҳами дивано бисёр барошон майдай, вале дивани аз ҳама дивани калонтарин анамин комплектай. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ки диваншон бараш калон боша хичам, марҳамат, анами комплекта назар кунед ва пурсон шавед аз худи фурӯшанда ки боз кадом ранго доранд аз ин диван. шояд ки бо дигар рангоша ба шумо сурат партоянд ва ранги дилхоҳтона пайдо карда тавонед. материалошон хушрӯвай белорусский. аз наздикам бинӣ, маълумай ки ин сифаташ тамоман бо дигар хелтаракай. ҳозир то охири видеора тамошо кунед дӯстони азиз. 3900 сомонаям ҳастай. 3900 сомона комплект. на марҳамат. ана инаш бошад дӯстони азиз. ваяй шифонеруш купеяй. ира ҳозир инам белорусскияй распродажа кардагиян, нархи арзон кати пешниҳод гардондагиян. нархаш 6000 ё ин ки 6500 сомонай. пурратар бо аз фурӯшанда фаҳмед. бисёр ҳам диванаш хушрӯвай, ҳам худаш анами материал аҷоибай. кам мондагиай распродажа кардиян дӯстони азиз. набинед диванша. азбаски иҷа ҷо камай, ҳар яки инора мисол диваношона пурра
вай кардагӣ нестанд, ҷобаҷо кардагӣ нестанд ки ҳар якша шумо бинед ба диванашон. Ина марҳамат и диваншай пуштакаш кожаяям хел аҷоиб фасонай. Комплект 6000 сомон. Чӣ тавре ки навистагием 6000 сомонай ҳамроҳи анами шифонери купе, ҳамроҳи диван ва оинаву тумбучкоҳош. Агар хоҳиш дошта бошед, метавонед омада аз наздик бо худтон бинед, чанд ҷора муқоиса кунед. Мисол, куҷое ки арзон бошад, аз уҷа харидорӣ намоед. Доставка анамино доранд, доставкашон дар Душанбе, беплай доставка установкашон. И комплектора бинед 8000 сомонӣ. И анаму сафеде ки нишон дода будам, ҳавая дигар рангош. Я марҳамат. Королевскиё бисёртар хоҳиш мекунанд ки королевскиёро нишон тиҳед. На марҳамат дӯстони азиз, амино стилҳои королевски новинкаҳош дар чанд видео пеш кардагӣ будам, ино набуданд. Ина 9500 сомон. И бо калонтарай ҳам диванаш, ҳам худаш. Бо ҳаст евростил, яна ин сафедак 6000 сомон. Аз ин сафедо дигар хе узор кати буд. А ин намуд гулаш нав омадагиай. Комплекташ 6000 сомон. Баъд ҳаст аз ана ин 9000 сомон. И камака гулаш дигартарай. Да саршавии видео нишон дода будам. Ина бинед. И дигартарай гулаш. Ине ки дар видео ҳаст, дар сурат ҳаст, инаш дигарай. Бо инчунин ана ин намуд сафед бисёр хушрӯ 8000 сомон. Бисёртар вақте мебелиёра мебинед як хелаяну, вале ранги сафедаш аз анами комплектҳо камакак фарқ мекунад, қиматтаракай дар ҳама намуд мебел. Ина бинед. И комплектам аҷоиб хушрӯай, чӣ оинаш, чӣ худаш 8000 сомониям. Ино пуштакошон кожа меоя аз диван. 6500 сомон ана ин намуд комплектай. Камакак хокистар рангай. Рангаш ореховый дора, дарахт дора. Кадом намуде ки мехоҳед ҳаст. Ина инчунин королевскиё 7000 сомона ҳаст. Ба кадом нархе ки шумо мехоҳед мебел харидорӣ кунед ҳастай дӯстони азиз. Ина 6500 сомона ҳаст. Чӣ хеле ки гуфтам, ҳозир 3900 сомонашам ҳаст ва инчунин 4000 сомонашам ҳастай мебелора. Ина ин намудаш стенка дора. Комплект королевский 7000 сомон ҳамроҳи анами стенкаи 3 метраш. Стенка бисёр удобная. Мисол, ҳам чойнику пиёла ва ҳам метавонӣ ки аз ду тараф шифонерша истифода барӣ. Ана ин комплект 4000 сомон. И сафедо як намуди дигар, гули дигар хелаш буд. Ҳозир боша и камакак узорш дигар хелай. 4000 сомон. Аз и сиёҳшам будай. Ана ин намудаш боша, и сиёҳаш дигар хелай бо и 3900 сомон. Агар аз ами 3900 сомон дар кор бошад, нависед шояд ки ягон хел бо ранги хушрӯтаракшам буд ҳастай ва шумо интихоб кунед. Ана ин евростил новинкаяй 7000 сомон. Ҳамроҳи шкафкупеш, оинаву дивану тумбучкош. Материалш материали нағзай. Аз ана ин сафеде ки дар саршавии видео буд ҳаст стенкагиш. Нигоҳ кунед, шифонер надора, стенка дора. 9500 сомон. И стенкаи 3 метра дора. ҳозир духтаро бинед ки стенкаҳои сафед мода шидагиай гаштарака. Дар бисёр хонаҳо мебинӣ, аҷоиб хушрӯ метова. Ана бинед, агар дар кор боша, ино доранд. Ана евростилаям стилаш ва нархша чӣ тавре ки ҳозир дидед дар рӯи экран. қафош хевай омадагиай. Камакак буромадагиай бинед. Дамакай болои амин диван. Кожаяй. И комплекти ореховый ҳаст бо 6800 сомонӣ. Мебело ҳамаш Беларусия ва ёшон. Материалошон Беларусия ва Туркияй. Ана ин наборош 5000 сомон. Диван, шифонер, тумбучкаву оина 5000 сомонӣ. Бо ҳаст аз ана ин ранг. И рангам ранги хушрӯвай 7000 сомон. хчам королевскияй. аз ана ин диванои кожадор. ана ин рангаш 7200 сомонӣ.
аз анаи сафедо ҳаст. И сафеди новинкаяй бори нав 7000 сомон. Бисёр стили ҳам диванаш хушрӯбай, ҳам шифонероша бинед аҷоиб омадагияй. ва инчунин ҳаст аз анаин дӯстони азиз комплект 4200 сомон, вале дивани майдаяй. агар дар кор боша диванша калонтарак мегиред, нархаш камакак дигартар меша. Иҷада боша ози диванаш майдаи комплекта. Нархаш 4200 сомонӣ. Марҳамат дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз бозори Корвон. Ман анами рақамҳои фурӯшандаяй. Шумо метавонед дар WhatsApp, Viber ва имош нависед ва ба шумо сурат равон мекунад, шояд ки боз ҳам арзонтар кунад. боқӣ сарбаланд бошед.